салому дуруд дӯстони ман. Аз маросими ҷоизаспории туби тиллоӣ қариб як моҳ сипарӣ шуд, аниқтараш 27 рӯз. Аммо баҳсу мунозираҳо дар ин мавзӯъ то ҳол идома доранд. Иддао ва шикояти мухлисон дар чист? Ва фикрам ҳамаи шумо медонед. Аксари онҳо ва ҳатто як қатор футболбозону тренерон ва коршиносон бар он ақидаанд, ки ин ҷоизаро бояд Роберт Левандовски ба даст меовард. Далелҳои онҳо дар ҳақиқат асосноканд. Левандовски дар соли 2021 бештар аз ҳама гол задааст, 69 то. Вале иддаои асосӣ боз ҳам ҳамон ҳунарнамои нотакрори ҳамлагари полшагӣ давоми 2 соли охир аст, ки мутаассифона аз ҷониби Франс футбол танҳо бо як ҷоизаи ночиз бо номи беҳтарин ҳамлагари сол, ки шаклаш ба тахтачаи зуволагирӣ монандӣ дорад, қадрдонӣ карда шуд. Инам ба он хотир, ки як камтар норӯзигӣ ва фишори мухлисонро барои он ки туби тиллоиро Левандовски ба даст наовард, пасттар кунанд. Вале бо ин ҷоиза ин проблемаро ҳал карда нашуд ва норӯзигиҳо аз ҷониби намояндаҳои футбол шакли расмӣ гирифта истодааст. Яъне онҳо мехоҳанд, ки туби тиллои Мессиро расман аз ӯ бигиранд ва ба Левандовски диҳанд ва кор хело ҷиддӣ аст. Ки ва барои чӣ мехоҳад ин корро кунад? Дар ин бора дар барномаи имрӯза нақл хоҳем кард. дӯстон, ҳамарӯза кӯшиш карда истодаем, то баъди шумо видеои ҷолиб ва шавқоварро пешкаш кунем. Аз шумо танҳо дастгириро ба намуди лайк мондан ва обуна шудан дар канал интизорем. Ба ҳама ташаккур. футболи дастаҳои соли 2021 барои аксари топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ ба анҷом расиданд, вале рақобатҳо дар беҳтарин лигаи дунё, яъне дар Премер-лигаи Англия идома доранд. Имшаб моро як қатор топ рақобатҳо интизор мебошанд, аз ҷумла Манчестер Сити зидди Лестер. Тамошои ин рақобатҳоро метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷвуд. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. баҳси он ки туби тиллоиро на Левандовски, балки Месси ба даст овард, идома доранд ва чӣ тавре ки гуфтем, он шакли расмӣ гирифта истодааст. кор метавонад то суд биравад. Нашрияи Sky Sports хабар медиҳад, ки дастаи Роберт Левандовски Бавария Мюнхен мехоҳад бо якчанд ширкатҳои ҳуқуқии якҷоя тафтишотро зидди Франс футбол доир ба овозӣ ва супоридани туби тиллои ба Лео Месси оғоз намояд. Ин аввалин ҳолатест, ки нисбати ин ҷоиза чунин тафтишотҳо рух медиҳанд. Дастаи Мюнхенӣ чунин мешуморад, ки ҷоизаро бояд Роберт Левандовски ба даст меовард. Аз як тараф Баварияро фаҳмидан мумкин аст, зеро аллакай дуюм бор мешавад, ки ин ҷоизаро футболбози дастаи онҳо бештар сазовор буду, аммо онро нафари дигар ба даст овард. Бори аввал чунин ҳодиса соли 2013 рух дода буд, вақте Рибери бояд ғолиби туби тиллоӣ мешуд, аммо онро Роналду соҳиб гашт. Албатта ин фикри Бавария аст ва мухлисон метавонанд бо ин чиз розӣ набошанд. Аммо аз тарафи дигар фикр мекунам, ки ҳама ин тафтишотҳо ва шикоятҳо барои он ки туби тиллоиро аз Месси бигиранд бефоида ҳастанд. Мо дар яке аз барномаҳои худ дар ин бора гуфта будем ва боз ҳам мегӯем, ки туби тиллоӣ тариқи як овозии демократик супорида мешавад, ки дар он 180 журналист аз кишварҳои гуногуни дунё овоз медиҳанд ва онҳо барои овозии худ аз касе маблағ намегиранд. яъне инҷо фикру ақидаи 180 нафар ба назар гирифта мешаваду аз рӯи шумораи овозҳо хулосаи ниҳоиро мебароранд. натиҷаи овозии журналистонро Франс футбол дар интернет нашр карда буд, то шикояти мухлисон камтар гардад. яъне супоридани ҷоиза аз фикри онҳо вобастагӣ дорад, на аз Франс футбол. агар ин маҷалла овозҳои журналистонро тағйир медод, пас баҳсу мунозираҳои зиёде ба миён меомад ва онҳо метавонистанд то ба суд шикоят баранд. аммо ин чиз рух надод. як чизи дигарро бояд қайд кунем, ки гирифтани туби тиллои Месси метавонад корро боз ҳам мушкилтар кунад ва проблемаҳои зиёдеро ба миён орад. албатта дар ҳоли рух додани ин кор ПСЖ дар навбати худ шикоят хоҳад кард, зеро онҳо далелҳои асоснок доранд ва ин ҳам овозии журналистон, ки тибқи онҳо Месси 100% ғалаба кардааст. чунин шикоятҳои Бавария танҳо як натиҷа дода метавонанд: ҳарчи зудтар супоридани туби тиллои ба Левандовски барои соли 2020. умуман аз аввал чунин варианти ҷоизаспорӣ аз назар гузаронида мешуд ва хабар дода буданд, ки якбора ду туби тиллоӣ супорида мешавад. вале ба фикрам роҳбарияти маҷаллаи Франс футбол умед дошт, ки ҷоизаро маҳз Левандовски ба даст меораду чунин баҳсҳо рух намедиҳанд. вақте натиҷаҳо маълум шуданду ғалабаи Месси пазируфта шуд, барои омода кардани як туби тиллои дигар барои Левандовски аллакай дер шуда буд. зеро тибқи маълумотҳо ҷоизаро давоми 5-6 моҳ омода месозанд, ки болои он устувон ва заргарон кор мекунанд. пас аз ҷоизаспорӣ, ки баҳсҳо зиёд гардиданд, Франс футбол дар ҳақиқат супоридани туби тиллоиро барои соли 2020 ба Левандовски аз назар гузаронида истодааст. ҳангоми ҷоизаспорӣ Месси гуфта буд, ки Роберт барои соли гузашта бе ягон шаку шубҳа бояд онро ба даст меовард ва роҳбарияти Франс футбол маҳз ба ҳамин суханҳо такя карда гуфтанд, ки ин кор метавонад рух диҳад. ва чӣ тавре ки дар боло қайд кардаем, шикоятҳои Бавария метавонад Франс футболро барои тезтар анҷом додани ин кор маҷбур созад. фикр мекунам, ки дар чунин ҳол адолат барқарор хоҳад шуд. Левандовски дар ин 2 сол бешубҳа арзан
бозандаи ҳадди аққал як туби тиллоӣ буд ва ин ягон ҷои баҳс надорад. Дӯстон, шумо мехоҳед ки барои соли 2020 ба Левандовски туби тиллоӣ диҳанд? Ҳатман дар комментария нависед. Бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. Хайр, то барномаҳои дигар муваффақу пирӯз бошед.